мехоҳед дар 2025 бизнес кунед, на як продукти беҳтарин. ҳоло мо дар заводи солнечной батарея омадем ва якчанд заводҳоро анализ карда яке аз заводҳои беҳтаринро пайдо кардем, ки нархҳояшон ба куллӣ фарқ мекунанд. чун мо вақте ки якум заводро дидем ва баъз аз ин якчанд заводи дигарро ёфтем, ки тақрибан 50% нархашон фарқ кард ва нафарҳое ки мехоҳед ки мисол бо ҳамин продуктҳо дароед, метавонед ки муроҷиат кунед, бо нархҳои беҳтарин ба шумо метавонем пешкаш кунем, ки фоидаи хуб ба даст мебаред. ва нафарҳое ки аз свет танқисӣ мекашед, барои шумо як имконияти хуб аст. нигоҳ кунед, дар ин ҷо монанди радио, лекин ин барои микрофон, телефон ҳамихе чизҳоро заряд медиҳад. ҳар рӯз чӣ қадар равон карда истоданд дар дигар давлатҳо. хулоса дар ин ҷо моторҳояш чӣ хеле мебинед. бисёр продуктҳо аст ки боз нигоҳ мекунем, ҳатман якчанд чизҳои навашро пешкаши шумо мегардонем.